ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ки ҳама каса хуб ва саломат ҳастон. хабари нохуш дорем. имрӯз дар ноҳияи айнӣ сели калон омад. хело мардуми шарифи айнӣ зарар диданд. ба кулли мардуми шарифи айнӣ гуфтаниям ки мо бо шумо ғамшарик ҳастем. ҳоле маълум нест ки ягон кас вафот кардааст ё не. мо иншоаллоҳ ҳамдардии худро ба кулли мардуми шарифи айнӣ мерасонем. аллоҳи меҳрубон ин даҳшатҳоро дигар аст ба сари мардуми шарифи тоҷик набиёрад. мардуми айни хело зарари калон диданд. чанд қадар хонаи дара сел бурд, мошинҳоро бурд, ба фикрам молу ҳолам бурд. мо ғамшарик ҳастем бо мардуми айнӣ ва ҳамдардии худро дар хориҷи кишвар ба мардуми шарифи айнӣ мерасонем. ҳамватанони азиз, акнун ман бояд фаҳмонам ки ин даҳшатҳо барои чӣ болои сари мардуми шарифи тоҷик мебояд. ҳолекам бояд ин миллат шукронаи аллоҳи якаву ягонае кунанд ки ин дар шаб нашуд ин кор. агар дар шаб мешуд ҳама аз байн мерафт. барои ҳамин меҳрубонии аллоҳро, қудрати аллоҳро шумо душманони аллоҳ хуб дарк кунедон ки аллоҳ чӣ қадар меҳрубон аст. ношармида бо пирхуки раҳмонов ба пеш мегӯедон айби шармандагӣ. ин мардум барқ надорад дар чили тобистон. дар зимистон мардума фиреб карданд ки об гӯё ки дар амборо об нест. ҳозир дар тобистон сел ҳамая гирифта бурафтост. мардум барқ надоранд. бо кадом обиро шумо ба пеш мегӯед? мурданатон беҳ аст шумо душманои миллати тоҷика. аллоҳ шуморо лаънат кунад. анамин ба пеши дуруғини шумо, дар чашми мардум хок задани шумо ин миллатро ба ҳамин рӯзои бад оварда мерасонад. бояд ин миллат акнун бедор шавад. бояд ин золимои касофатҳои касратҳо бояд аз байн раванд. аз раҳмонов сар карда то муғулу малғитҳои оту авлодаш бояд сарнагун шаванд. то инҳо ҳастанд, ҳаргиз ва ҳаргиз мардуми мазлуми тоҷик рӯзи хуш намебинанд. на соҳиби зиндагӣ мешавед, на нафаси озод мекашед, на соҳиби пулу мол мешавед. ин тӯдаи авбоши ҳаромзоди нодидаи нохӯрда, ин авлоди гадозода бо сардории пирхуки раҳмонови модар ба хато рафта бояд аз байн раванд. ҳамватанони азиз, иншоаллоҳ раҳмон хабарои беҳтарин ҳаст. мушкилои муҳаммад тағоев ҳал ки шуд, ҳама ин гапу корҳои эълон мекунад. ҳоле хабар ошкор нашуда 10 нафар ман ба дар тамос биромаданд ки чӣ хабар бошад. гуфта шумо калае кор фармоедтон, сабр кунедтон, дуо кунедтон дар ҳаққи муҳаммад тағоев ки боз яке ин золими раҳмонов маро гирифта набарад. дуогӯ боштон. мушкилиҳо ҳал ки шуд, ман биромада ҳамаи беҳбудиҳоро, ҳамаи пешравиҳоро, ҳамаи нақшаҳоро иншоаллоҳ раҳмон мефаҳмонам. фақат миёнотонро маҳкам банден. ин кор ҳамтон намешавад. модару хоҳару зану духтару апату хештаборату худату дигарҳое мехоҳӣ ки озод кунем. бояд агар ту дар муҳоҷират бошӣ, бояд бо мо дар тамос бароӣ. агар хоҳӣ ки албатта озод шаванд модару хоҳару духтарату оту авлодат аз зулму ситами ин золими бадбахти тоҷиккуш, бояд дастгирӣ кард. бояд дар тамос биромад. бояд пешравиҳои мардуми шарифи тоҷик ба мо фаҳмонем ки мо чӣ нақша дорем, мо чӣ хел ин золимои аз байн мебарем. ҳамаи ин гапҳо иншоаллоҳ раҳмон баъди мушкилиҳо дар пахши мустақим гуфта мешавад. аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки ҷавонмардои тоҷик бедор шаведон.
کثافتی و کثرتی این ظالمان، دروغگوها، دشمنان الله، دشمنان 8.9 میلیون تاجیک امروز به مردم بیگانه میزند، بخشی به مردم بیگناه میزند که این مردم بیگناه ضرر میبینند. این ظالم ها، این حرامزاده ها، این قاتل ها هرگز و هرگز ضرر نخواهند دید. آدمی پاک به میزند نحسی و کثافت اینها. از همتان خواهش میکنم که بیدار شویتان. انشاءالله رحمان خبرهایی که گفتیم رنگ مرغ نترسیتان. اشتراک کردن نمیتوانیتان با ما، باید شما دستگیری کنیتان. شیرای الله جوان مردایی که میخواهند که این ظالم از بین برند، بهترین خبرها است، بهترین نوارها است، بهترین صحبت ها گذشته است، ولی این ملت باید بیدار شود. البته اگر خواهد باری دیگر تکرار میکنم اهل بیتش